дар асоси нақшаи чорабиниҳои дастгоҳи Кумитаи иҷроии марказии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон ва Кумитаи иҷроии Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар шаҳри Ҳисор бо мақсади дар сатҳи баланд таҷлил намудани 30-солагии истиқлолияти давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон мусобиқаи футболи хурд байни дастаҳои футболбозони ғайрикасбии шаҳри Ҳисор барои дарёфти ҷоми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон тӯли як ҳафта идома ёфта санаи 18 августи соли 2021 ба анҷом расид. мусобиқа дар сатҳи баланди ташкилӣ баргузор гардид. Дар Фарҷом дастаи шаҳраки Ҳисор бо дастаи деҳоти Хонақои Кӯҳӣ дар бозии финалӣ барои ба даст овардани ҷоми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон рақобат намуданд. дар натиҷа бозӣ 5-1 ба нафи дастаи шаҳраки Ҳисор анҷом ёфт. дар ҷанбасти мусобиқаи футболи хурд намояндагон зимни суханронӣ қайд намуданд ки мусобиқаи футболи хурд барои дарёфти ҷоми Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон бо мақсади амалӣ намудани барномаи Ҳизби Халқии Демократии Тоҷикистон дар самти тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш, оммавигардонии варзиш, таблиғи тарзи ҳаёти солим ва дарёфти варзишгарони ин риштаи варзиш мебошад. ҳамин тавр дар мусобиқаи мазкур ҷои якум дастаи шаҳраки Ҳисор, ҷои дуюм дастаи деҳоти Хонақои Кӯҳӣ ва ҷои сеюмро дастаи шаҳраки Шарора ба даст оварданд. Азизулло Маҳкамов аз дастаи деҳоти Хонақои Кӯҳӣ дарвозабони беҳтарин, Сӯроб Шарипов аз дастаи деҳоти Ҳисор мураббии беҳтарин, Сайҳомид Ӯзбеков аз дастаи шаҳраки Ҳисор ҳамлагари беҳтарин, Шоҳин Каримов аз дастаи деҳоти Деҳқонобод нишонзани беҳтарин ва Алишер Ашуров аз дастаи шаҳраки Шарора ҳимоятгари беҳтарини мусобиқа дониста шуданд. дар ҷанбасти мусобиқаи футболи хурд ба ғолибон ҷом, медал, диплом, сипоснома, тӯҳфаҳои таъсиснамудаи Кумитаи тадорукот тақдим карда шуд.